салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам шумо ҳама тансиҳату саломат ҳастед ва имрӯз ба шумо як хабари хушекӣ дорам. ба шумо мегӯям ки пас аз боз шудани равобитои ҳавоии миёни Тоҷикистону Русия мардумро арзиши гаронии чиптаҳои ҳавопаймоӣ нигарон кардааст. шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар замони Русия дармонда буданд, акнун бо пиёда гардидани парвозҳои чартерӣ хоҳиши ба ватан рафтанро доранд. аммо нархи гарони чипта онҳоро хеле нигарон намудааст. давоми чанд рӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксар корбарони нархи чиптаи парвоз самти Русия Тоҷикистонро аз 35 то 40 000 рубли русӣ арзёбӣ мекунанд, ки барои муҳоҷирони тоҷик ин нарх хеле ниҳоят гарон аст. албатта ин аз рӯи мусулмонӣ ҳам нест ва аз рӯи кофирӣ ҳам нест. аммо сафири Тоҷикистон дар Русия Имомиддин Сатторов мегӯяд нархи чиптаи парвоз на 35-40, балки 23-24 000 аст. мо дар кӣ бовар кунем? барои чӣ аз он ҷо қимат мекунанд? вай таъкид кардааст, ки ин нарх дар муқоиса бо солҳои пеш ва даврони қабл аз густариши марзи коронавирус гаронтар аст. зеро ширкатҳои ҳавопаймоӣ маҷбур шуданд, ки барои ҷубронии ҳасорати қатъии парвозҳо миёни Тоҷикистон ва Русия ва пардохти маоши коркунони хеш нархи чипта дар масири Москав ба Душанберо боло баранд. барои чӣ? зимнан тоҷикистониён дар Русия барои харид кардани чипта низ мушкилӣ мекашанд, зеро сайфи хоҳишмандони сафар ниҳоят зиёд аст. ҳозир агар ба шакли интизории муҳоҷирон гирем, ҳозир на беш аз 100 000 кас тайёр аст ба рафтан. хушназар номи як ҷавони тоҷик, ки давоми 4 сол дар муҳоҷират ҳаминҷа буд, гуфт феҳрати нафарони дар навбат истода бисёр тӯронӣ аст. чанд рӯз пеш ба сафарати Тоҷикистон дар Русия рафта будааст. бо дидани шумораи зиёди одамон ба хулоса омадааст, ки навбати ман шояд тирамоҳ мерасад. бо таассуф изҳор доштааст, ки бар асоси барномаи Вазорати умури хориҷаи Тоҷикистон то рӯзи 14 июли соли равон ду ширкати Somon Air ва Tajik Air бо 8 парвози фавқулодда садҳо коргари муҳоҷирони бекоршудаи тоҷик ва аъзои хонаводаи онҳоро ба ватан бармегардонад. валекин дӯстони азиз, ман як чиза дар шумо гуфтаниам, ки шумо шошӣ накунед. шумо ҳозир сабр кунед. барои чӣ? барои он ки 1-2 моҳи дигар мегузарад ва ин билетҳо ҳамаш арзон мешавад, нархи ҳам пештар мешавад. шумо агар ягон савол дошт бошед, нависед ҳатман дар комментария. ки аз куҷо билет харид, чанд сум харидед?